ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешина UFC Хабиб Нурмагомедов боварӣ дорад ки айни замон аз ҳама мухорибаи калон ин мухорибаи Ислам Махачев зидди Топурия аст. Ма фикр мекунам ки ҳозир аз ҳама мухорибаи калоне ки UFC ташкил карда метавонанд ин мухорибаи Топурия зидди Ислам Махачев аст, на ин ки мухорибаи Ҷон зидди Алекс Перейра. Мухорибаи Ҷон зидди Перейра низ мухорибаи калон аст, аммо на ба монанди Ислам зидди Илия. Лекин ма фикр мекунам ки дар қасри сафед бояд ки ҷангвари амрикоӣ ҷангад. Агар ки дар қасри сафед ҷангвар аз Русия зидди ҷангвар аз Грузия ҷангад, на он қадар шавқовар мешавад, чунки дар мухорибаи асосӣ бояд ки ҷангвари амрикоӣ ҷангад ва кишвари худро муаррифӣ кунад ва ӯ бояд зидди ҷангвар аз дигар кишвар ҷангад, гуфтааст Нурмагомедов. Ва дӯстон, чӣ гуна ки медонед, Дана Вайт ва Дональд Трамп расман эълон карда гуфтанд ки соли 2026 дар қасри сафеди Амрико турнири UFC гузаронидан мехоҳанд ва қариб ҳамаи ҷангварон дар он ҷо ҷангидан мехоҳанд. Лекин то ҳол маълум нест ки дар мухорибаи асосии турнири қасри сафед киҳо меҷанганд. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. Барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода, ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. Топови ҷангори вазни сабук UFC Дастин Порье ва чемпиони пешинаи вазни миёна UFC Дрикус Дуплеси дар мухорибаи Ислам Махачев зидди Джек Дела Маддалена прогнозҳои худро доданд ва ҳозир мо пешкаши шумо мекунем. фикр мекунам ки ҳар дуи онҳо дар ҷойҳои махсус сахтанд. Ҳамаи чиз аз ҳимояи Джек аз текдаунҳо вобаста аст. Агар ки ӯ ба по хеста тавонад текдаунҳои Исламро бо кӯмаки сетка манъ карда тавонад ва дар стойка бо ӯ ҷангад, пас фикр мекунам ки дар маркази октагон ба Ислам проблемаҳо оварда метавонад. Джек зарбазани хуб, калон ва бақувват аст. Ислам низ майдаҳак нест. Барои дар вазни сабук ҷангидан ӯ вазни зиёд кам мекард ва ба ин мухориба ӯ ба монанди ҷангварони вазни нимёна мебарояд. Лекин ҳамаи кор аз текдаунҳо ва идора кардани Джек дар замин вобаста аст. Агар ки Джек ҳар дафъа ба по хеста ба Ислам зарба занад, пас фикр мекунам ки ӯ ба Ислам проблемаҳои бисёр сохта метавонад. Лекин ба ҳар ҳол фикр мекунам ки Ислам бо қарори доваро пирӯз мешавад. Лекин агар Джек ғолиб шавад, пас ман ҳайрон намешавам, гуфтааст Порье. Джек Дела Маддалена ба ман писанд аст. Ӯро ҷангвари беҳтарин мешуморам. Мухорибаҳои ӯро тамошо кардан ба ман писанд аст. Лекин ба ҳар ҳол, агар ӯро бо рақибони Ислам муқоиса кунем, пас Махачев ҷангварони беҳтаринро шикаст додааст ва тӯли чандин муддат рақами яки беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн буд. Одамон фикр мекунанд ки Джек аз Ислам дида калонтар аст, лекин ман чунин фикр намекунам. Ба ман стили ҷанги Маддалена писанд аст. Ӯ ба ман ҳамчун одам хеле писанд аст ва ман мехостам ки дар ин мухориба ӯ ғолиб шавад. Лекин мутаассифона дар ин мухориба ман зидди Ислам ӯро ғолиб намебинам, чунки Махачев бениҳоят ҷангвари хуб аст ва ман фикр намекунам ки ба вазни нимёна баромадан ӯ малакаҳои худро аз даст медиҳад. Ростига ман фикр мекунам ки дар ин вазн ӯ бениҳоят хуб баромад мекунад, гуфтааст Дуплеси. Хотиррасон мекунам ки мухорибаи Ислам Махачев зидди Джек Дела Маддалена дар турнири UFC 322 мегузарад ки аллакай шаби 15 ба 16 ноябр дар Амрико баргузор мегардад. Турнир аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. Ана мухорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. Ва рӯзи турнир мо ҳамаи ссилкаҳои даркории ин турнирро дар телеграм-канали худ Паҳлавон ТЖ мегузорем. Барои ҳамин худи ҳозир дар телеграм-канали мо обуна шавед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментарий закрепид шуда. То наворҳои баъдӣ дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.